бинандагони шабакаи телевизионии варзиш ёдовар мешавам ки имрӯз рӯзи дуюми баргузории чемпионати минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон аст ки шаҳри душанбе пойтахти азизи кишварамон макони баргузории ин мусобиқа интихоб шудааст ва имрӯз тибқи нақша мебояд рақобатҳои dastavӣ натиҷагирӣ карда шавад ва дар ҷараёни он рақобате ки ҳоло манзури шумо мекунем ин барои муайян кардани ғолибон аст гап дар сари он ки дар даврҳои якуму дуюм дастаҳои Қазоқистон ва Ӯзбекистон ҳарифони худро мағлуб карданд ва тавонистанд дар қиёс бо дигар дастаҳо имтиёзҳои бештар ба даст оранд. Аз ин хотир чун ду пирӯзигии онҳо дар хазинаи худ доранд, имрӯз рақобате ки байни онҳо сурат мегирад дар даври сеюм рақобати финалӣ ҳам маҳсуб мешавад, гӯем хато нахоҳад буд. Гап дар сари он ки ғолиб дар умум дар рақобатҳое ки албатта имрӯз бо иштироки дастаҳои Ӯзбекистону Қазоқистон сурат мегирад, ҳамчун ғолиби рақобатҳои dastavӣ эътироф мешавад. Ва бояд бигӯям ки рақобатҳои dastavӣ дар 5 гурӯҳ баргузор мешаванд. Гурӯҳи аввал ин рақобатҳои ҷуфти омехта ҳастанд ки ҳоло штавре мебинем. Кирилл Тен бо ҳамроҳии Мария Маслиянова аз ҳайати Қазоқистон бар муқобили Казбек Маҳкамбетов ва Муслимабону Султонқулова аз кишвари Ӯзбекистон рақобат мекунанд. Хуб, натиҷаи ин рақобат ҳам муҳим хоҳад буд ва баъд аз ин боз мову шуморо рақобатҳои инфиродӣ миёни писарон, баъдан миёни духтарон ва баъдан боз рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон ва байни духтарон албатта интизор аст. Дар умум 5 бозӣ чӣ ки гуфтам ва дар ниҳояти кор аз ҳамин 5 рақобат чанд ғалаба ба даст оварда мешавад. Фарз кардем 4 бар 1 ё 3 бар 2, ин аллакай муайян хоҳад кард ки яке аз дастаҳо дар рақобати dastavî мусобиқаи минтақавии осиёи марказӣ оид ба бадминтон имкони пирӯзӣ ба даст оварданро дорад. Дар як вақту соат дар маҷмӯаи бошукӯҳи қасри теннис ва маҷмӯаи варзишҳои обии шаҳри Душанбе дар 3 корт рақобатҳо сурат мегиранд ва бояд бигӯям ки дар кортҳои 1-у 3 низ ҳоло баргузории баъзе аз рақобатҳои дигар дар нақша аст. Аз ҷумла дастаи Тоҷикистон бо Қирғизистон бозӣ мекунанд, наврасони то 17 сола ва онҷо бозӣ албатта барои ҷои сеюм сурат мегирад, чун ин ду даста дирӯз дар рақобатҳои даврҳои якум ва дуюми худ мутаносибан аз Қазоқистону Ӯзбекистон мағлуб шуда буданд ва ҳамчунин ҳайати наврасони то 15 сола ҳам дар гӯем корти сеюм бо ҳам рақобат мекунанд. Онҷо наврасони Қазоқистон ва Ӯзбекистон бо ҳам рақобат менамоянд ки ин албатта бозие ҳаст барои муайян кардани ғолиб дар гӯем ин сину сол, чун болотар ёдовар шудам ки аслан рақобатҳо байни наврасони то 17 сола сурат гирифта истодааст. Боз гурӯҳи синусолии поинтар аз онҳо байни наврасони то 15 сола ҳам баргузории рақобатҳо дар нақша аст. Ин лаҳзаҳо акнун вақти ҷудо шуда барои тамрини варзишгарон ва умуман гарм кардани бадан хотима меёбад ва фурсати оғоз бахшидани рақобат дар расид. Ёдовар мешавам ки дар ҳайати дастаи Қазоқистон Кирилл Тен ва Мария Маслиянова бар муқобили Казбек Махамбетов ва Муслимабону Султонқулова рақобат мекунанд. ин ду нафар албатта аз кишвари Ӯзбекистон ҳастанд. Хуб, варзишгарони кишвари Қазоқистон бо пираҳанҳои ранги сабз ва шортҳои сиёҳ, варзишгарони дастаи Ӯзбекистон бо пираҳанҳои ранги бештар муил ба сурх муил ва бо шортҳои сиёҳ рақобатро оғоз намуданд. ҳисоб ҳоло 2-0 мешавад ба фоидаи варзишгарони дастаи Ӯзбекистон ва инак имтиёзи сеюми худро ҳам онҳо ба даст меоранд. ҳайатҳое ки Ӯзбекистону Қазоқистон доштанд барои рақобатҳои мусобиқаи мазкур ки дирӯз ҳунарнамоӣ карданд, имрӯз ҳеҷ тафовут надорад ва бояд бигӯям ки дирӯз ибтидо ҳайати дастаи ҷавонони то 17 солаи Қазоқистон бар муқобили Қирғизистон 5 бар 0 ғалаба карданд. онҷо ҳам дар ҳамин ҳайат дастаи Қазоқистон иштирок кард. Субҳгоҳӣ ин рақобат сурат гирифт ва баъд аз нисфирӯзӣ боз ҳайати дастаи Қазоқистон бар муқобили варзишгарони мо бозӣ карданд. Аслан
ҳайати якуми тоҷикистон бисёр ҳунарнамои хуб нишон дод бар муқобилаи варзишгарони бо таҷрибаи кишвари қазоқистон. муҳаммад саид салимов, мафтуна шарипова, ҷамолиддин салимов, омина охунқадамова дар рақобатҳо ҳунарнамои хуб нишон доданд, вале дар ниҳояти кор ба ҳар ҳол варзишгарони мо аз ҳарифи худ бо ҳисоби умумӣ 5-0 ноком шуданд. Дастаи ӯзбекистон ҳоло ҳамон тавре ки мебинед бо бартарии хоса рақобатро пеш бурда истодааст дар сети якум ва танҳо ҳамин лаҳза варзишгарони тими қазоқистон имтиёзи аввалини худро ба даст оварданд, вале зуд ҳариф боз фарқро ба 6 имтиёз мерасонад. аут имтиёз ба фоидаи варзишгарони дастаи қазоқистон. ҳоло ҳисоб 7-2. имтиёзи навбатиро варзишгарони дастаи ӯзбекистон аз худ мекунанд. имрӯз барои дастгирии албатта варзишгарон бениҳоят гӯем теъдоди бештари мухлисон дар кос бо рӯзи гузашта ташриф оварданд ва хеле хуб ҳам дар ибтидои рақобатҳои имрӯза мухлисону тамошобиноне ки ташриф оварданд дастаро гӯем пуштибонӣ карда истоданд, ҳаводории худро зуд нишон ҳам дода истоданд. ҳам албатта мухлисони маҳаллӣ ва ҳамзамон ҳайати дастаҳои дигаре ки дар ин мусобиқа иштирок карда истоданд, бештар онҷо дар ҳайати онҳо варзишгарон ҳузур доранд ва ин лаҳзаҳо худи шумо ҳам бори дигар дида истодед ки чӣ гуна бо ҷӯшу хуруш ҳаводории мухлисон давом дорад. хуб 11-3 шуд. Ба ин тартиб мебинем ки бо бартарии муайяне ҳоло як қисми пайти аввалро варзишгарони дастаи ӯзбекистон ҷамъбаст карданд ва акнун дар пеш боз мо шуморо идомаи ин рақобат дар сети якум интизор аст. ҳоло бошад лаҳзаҳои беҳтарине ки шуруъ аз ибтидои ин рақобат ба назар расид, пешниҳоди шумо мешавад. зимни иҷрои партофт ба хато роҳ додан албатта имконпазир аст, аммо дар ҳолати қаблӣ андаке бетафовутии Кирилл Тен боис бар он шуд ки имтиёз аз ҷониби варзишгарони дастаи ӯзбекистон ба даст оварда шавад ва ҳоло ҳисоб акнун 12-4 мегардад. сети якумро чӣ тавре мебинед? Варзишгарони дастаи ӯзбекистон бисёр хуб сипарӣ карда истоданд, аммо бартарии онҳо дар қиёс бо ҳариф ба назар мерасад ва дар ин лаҳза акнун андаке зарба хато рафт ва аут шуд. аз ин хотир имтиёз ба варзишгарони дастаи қазоқистон навишта мешавад. волан ё ба истилоҳи дигар туби бадминтон ин лаҳза ба туре ки буд бархӯрд. аз ин хотир имтиёз ба фоидаи варзишгарони дастаи қазоқистон шуд ва зуд боз ин ҳолат акнун тағйир меёбад. бибинед дар назди тур чӣ гуна ба хатоҳои ҷиддӣ роҳ дода истодааст варзишгари дастаи қазоқистон Кирилл Тен.
ҳоло ҳисоб 15-7 аст. бинандагони гиромӣ ва рақобат идома меёбад. бисёр зарбаҳои хавфнок ва қавие иҷро шуд ва инак имтиёзи навбатии худро боз варзишгарони дастаи ӯзбекистон ба даст оварданд. дирӯз варзишгарони тими ӯзбекистон агар ба рақобатҳое ки доир карданд таваҷҷӯҳ намоем, пас дар бозии нахусти худ онҳо бар муқобили варзишгарони мо пирӯз шуданд. ҳисоб 4-1 буд ба фоидаи онҳо. танҳо муҳаммад саид салимов варзишгари мо дар рақобат бо казбек махамбетов тавонист пирӯзӣ ба даст орад. он рақобат 3 сет давом ёфт. 21-19, 21-18 ва 14-21 рақобат ҷамъ шуд. хуб, баъд аз нисфирӯзӣ ҳайати дастаи то 17-солаҳои ӯзбекистон бар муқобили қирғизистон бозӣ карданд ва онҷо бемушкилӣ 5-0 зафар ёфтанд ки аксари рақобатҳо дар вақти бениҳоят кӯтоҳ 12 дақиқа, 14 дақиқа, 18 дақиқа, 17 дақиқа хотима ёфтанд. яъне ба осонӣ ҳарифи худро мағлуб намуданд ва тақрибан имтиёзи зиёде ҳам ба онҳо бой надоданд. ба ин тартиб ин ду даста чӣ давре болотар ёдовар шуданд бо натиҷаҳои беҳтарин дар даврҳои якуму дуюм ба даври сеюм роҳ меёбанд ки аслан акнун дар рақобати даври сеюм бозие ки бо қазоқистон доранд ҳамчун рақобати финалӣ маҳсуб мешавад. сети якум ба ин тартиб хотима меёбад. бинандагони гиромӣ ҳисоб 21-9 аст ба фоидаи варзишгарони дастаи ӯзбекистон ва онҳо ба осонӣ тавонистанд ҳарифро мағлуб кунанд дар ҷараёни сети якум. умуман муқоимати арзандаеро ҳам дар ин лаҳзаҳо казбек махамбетов ва муслимабону султонқулова аз варзишгарони тими қазоқистон Кирилл Тен ва Мария Маслянова надиданд. акнун лаҳзаҳои беҳтарини сети якуми рақобатро боз мо имкон дорем ки якҷо бубинем ва баъд аз он ҷараёни сети дуюм ҳам манзури шумо мешавад. бинандагони азизу арҷманд, сети дуюми рақобат шурӯъ шуд ва чӣ тавре мебинем имтиёзи аввалро боз ҳам варзишгарони дастаи ӯзбекистон ба даст оварданд. инак дар ҷараёни баргардонидаи зарбаи навбатии ҳариф Мария Маслянова ба хато роҳ дод. дар натиҷа ҳисоб 0-2 шуд. ҳоло имтиёзи сеюмро ҳам чӣ тавре мебинед пай дар ҳам варзишгарони дастаи ӯзбекистон ба даст меоранд. дар ҳайати ин тим казбек махамбетов ва муслимабону султонқулова бозӣ мекунанд. акнун варзишгарони дастаи қазоқистон ҳам имтиёзи нахустини худро ба даст оварданд. Кирилл Тен ва Мария Маслянова дар ҷуфти омехта қазоқистонро намояндагӣ карда истоданд ва бояд бигӯям ки баъдан боз ин варзишгарон дар рақобатҳои инфиродӣ ҳам иштирок мекунанд. аз ҷумла Кирилл Тен боз баъд аз чанд лаҳзаи дигар ба корт бармегардад. беҳтараш онҷо дар рақобатҳои ҷуфтӣ ин маротиб Кирилл Тен бояд иштирок кунад. ӯ бо ҳамроҳии Ибрай Байкен дар рақобатҳои ҷуфтӣ байни писарон бозиашро доир мекунад. ҳисоб акнун 2-5 мешавад ба фоидаи дастаи ӯзбекистон.
4 бар 6. Айни замон зарбаи бисёр қавӣ буд, аммо чӣ тавре дидем туби бадминтон ҳаст ҳанамон тури мобайнӣ нагузашт ва дар натиҷа боз як имтиёз ба фоидаи дастаи Узбекистон навишта шуд. ин лаҳза акнун дастаи Қазоқистон имтиёзи панҷуми худро ба даст меорад ва ҳоло ҳангоми иҷрои партофт ба назарам ба хато албатта роҳ доданд. Аз ин хотир боз як имтиёз ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон навишта шуд ва инҷо дастаи Ӯзбекистон боз як имтиёзи дигар ба даст меорад. Зуд дида истодаем ки акнун ҳисоб дар ҷараёни сети дуюми рақобати варзишгарон тағйир ёфта истодааст ва ҳамзамон бо ин дастаи Қазоқистон ин маротиб беҳтару хубтар ҳаракат карда истодааст дар қиёс бо он лаҳзае ки мо дар сети якум дидем. каме саросима мешавад дар ин лаҳза Мария Маслянова ва агарна имконияти хуб буд барои иҷрои зарба, аммо ҳамин Осим Асариев боис бар он шуд ки тӯб ба тур расида боис бар он гардад ки имтиёзи муҳиме аз даст равад ва Кирилл Тен бошад ин лаҳза акнун тӯбро умуман аз маҳдудаи муайяншудаи майдон берун равон мекунад. бо мушкилӣ ҳам бошад дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро тавонист аз тур гузаронад Кирилл Тен ва баъдан боз як зарбаи дигари ҳадафмандонаи ӯ боис бар он мешавад ки ҳисоб 10 бар 10 шавад ва ба ҳар ҳол дар сети якум чӣ тавре мебинем варзишгарони тими Ӯзбекистон тавонистанд як қисми онро бо бартарии худ ҷамъбаст кунанд. ҳисоб 11 бар 10 аст ва айни замон боз ҳам ба танаффус мебароянд варзишгарон ки як рақобати бисёр хубу диданиеро акнун дар сети дуюм пешниҳод карда истоданд. ин сет бисёр муҳим аст барои дастаи Қазоқистон. гап дар сари он ки агар ин ҷо ноком шаванд, пас рақобати мазкур барои онҳо хотима меёбад ва лакай ҳариф бо ҳисоби 0 бар 1 дар умум аз ҳисоби рақобатҳое ки имрӯз дар нақша аст ба пеш мебарояд. баробарӣ ба вуҷуд омад 11 бар 11 ва бубинед инҷо акнун каме беаҳамиятии Кирилл Тен боис бар он мешавад ки имтиёз аз даст диҳанд варзишгарони Қазоқистон. зарбае ки аз минтақаи охир албатта иҷро мекард Казбек Маҳамбетов андаке хато рафт, вале инҷо зуд бо як зарбаи дигари дақиқи худ имтиёзро ба хазинаи дастааш меорад. ҳисоб 12 бар 13. тафовут албатта аз байн рафт. боз ҳам 13 бар 13. ҳоло рақобат акнун давом меёбад ва инҷо акнун варзишгарони дастаи Қазоқистон ба пеш мебароянд. ёдовар мешавам ки ҳоло рақобатҳои ҷуфтҳои омехта ҷараён дорад. сети якум ба фоидаи варзишгарони Ӯзбекистон ҷамъбаст шуд. инҷо онҳо албатта
бе маъмунияти ҷиддӣ тавонистанд 21 бар 9 ғалабаи худро дар сети якум таъмин кунанд. Вале дар сети дуюм варзишгарони дастаи Қазоқистон хубтар ҳаракат карда истоданд. Ба ҳар ҳол муқобилияти арзанда нишон медиҳанд ҳамин лаҳзаҳо ва чӣ тавре мебинем то ҳамин лаҳза баробарӣ дар бозии ҳар ду даста ба назар мерасад. Аммо Кирилл Тен боза як дафъаи дигар ба хато роҳ медиҳад. зарбаро андаке қавитар иҷро карда, натиҷа туп аз майдон берун шуд. Понздаҳ бар 16 ва чӣ тавре мебинед ҳамон дастае ки албатта имтиёз ба даст меорад, баъдан партофтро маҳз онҳо иҷро мекунанд. бисёр хуб, акнун пайдар ҳам зарбаҳои Мария Маслянова ва ҳисоб баробар шуд 16 бар 16. минтақаи албатта дуюмро холӣ мегузорад дар ин лаҳзаҳо Кирилл Тен. дар натиҷа бубинед ҳариф чӣ гуна ба осонӣ аз ин истифода мебарад. ва дар навбати худ Муслима Бону Султонқулова ба хато роҳ дод. зарбаи қаблӣ ӯ ба тур расида баргашта буд. рафти бозигузорӣ бо иштироки варзишгарони ҳар ду даста чандон тӯлонӣ нест. агар аҳамият дода истода бошед, ҳамагӣ 4-5 зарба ва аллакай мебинем ки ҳамин бозигузорӣ хотима меёбад. ба истиснои ҳамин ҳолати охире ки мо шумо дидем, инҷо тақрибан 10 маротиба дар умум ҳар ду тараф зарбаҳоро иҷро карданд. лаҳзаҳои ҳассос фаро мерасад дар рақобати мо, бинандагони гиромӣ. сети дуюм аст ва инҷо акнун варзишгарони дастаи Қазоқистон имтиёзи 19-уми худро ба даст меоранд. 19 бар 18 ҳисоб ва Кирилл Тен акнун боз ҳам ба хато роҳ дода истодааст. албатта дар чунин лаҳзаҳо, дар ин гуна рақобатҳо муҳим аст ҳамоҳангӣ ва ҳамдигарфаҳмии варзишгароне ки дар ҳайати даста бозӣ карда истодаанд. агар яке хуб бозӣ кунаду дигаре дар ҳамин сатҳ бозиро пеш бурда натавонад, суръати хуб надошта бошад ва ё шиддатнокии рақобат андаке коҳиш ёбад, пас ин саранҷом ба нокомӣ оварда мерасонад. мисле ки ҳоло дида истодем, Кирилл Тен дар лаҳзаҳои охир ба хато роҳ медиҳад ва инҷо акнун ин ҳолат ба ҳамдастаи ӯ ҳам таъсир расон. Мария Маслянова ҳам ба хато роҳ дод. дар натиҷа ҳарчанд талош карданд варзишгарони дастаи Қазоқистон, аммо бо ҳисоби 18 бар 21 ноком мешаванд. ба ин тартиб сети дуюм ҳам бо бохти онҳо ҷамъбаст шуд ва ин маънои онро дорад ки акнун рақобат барои онҳо хотима ёфтааст. Кирилл Тен ва Мария Маслянова дар ду сет аз Казбек Маҳамбетов ва Муслима Бону Султонқулова мағлуб шуданд. дар сети якум ҳисоб 9 бар 21 буд ва дар сети дуюм бошад чӣ тавре мо дидем, рақобат бо ҳисоби 18 бар 21 ҷамъбаст шуд ва ҳисоби умумӣ акнун дар рафти рақобати имрӯза ки рақобати даври сеюм аст 0 бар 1 ба фоидаи дастаи Ӯзбекистон аст. инҷо албатта баъдан мо шуморо боз рақобатҳои дигар интизор аст ки ин рақобатҳои инфиродӣ мешаванд байни писарон ва баъдан байни духтарон ва баъдан боз мо шуморо рақобатҳои ҷуфтӣ байни духтарон ва байни писарон интизор ҳастанд. ҳоло бошад лаҳзаҳои беҳтарини ҳаракати ҷуфтҳои омехтаро дар ҷараёни бозие ки бо иштироки наврасони Қазоқистону Ӯзбекистон дидем, бори дигар метавонед тамошо кунед.